фармонде Солеҳ Муҳаммад Регистонӣ дар як паёми видеоӣ аз ҷинояткориҳои Толибон аз рӯзи вурудашон ба Паншер хабар додааст. Солеҳ Муҳаммади Регистонӣ, фармондеҳи низомии Ҷабҳаи Муқоимати Миллии Афғонистон, дар як муроҷиати видеоии худ изҳор дошт, ки Толибон алайҳи мардуми бесилоҳ ҷиноятро раво мебинанд. ӯ дар муроҷиатномаи ҷадиди худ, ки дар кӯҳистони Паншер сабт шудааст, ахиран дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр гардид. изҳор медорад, ки Толибон бидуни иҷозати мардум вориди хонаҳояшон мешаванду бозҷӯӣ мекунанд, ки хилофи фармудаҳои Қуръон аст. Фармондеҳи муқоимат инчунин иттилоъ дод, ки ҷангиёни Толибон мардуми бегуноҳу бесилоҳро ба зиндони Кӯписо интиқол медиҳанду бархеро мекушанд ва ба наздиконашон ҳатто иҷозати дафнро намедиҳанд. Регистонӣ аз созмонҳои байналмилалӣ даъват кард, ки аз зиндони Каписо боздид намоянду аз шароити сангину шиканҷаи зиндониён огоҳ шаванд. Фармондеҳи муқоимати миллӣ инчунин аз озори мардуми ғайримусаллаҳ дар Паншер гуфт, ки Толибон аз онҳо талаб доранд ё силоҳ биёранд ё пул супоранд. Назари Толибон дар мавриди изоҳороти Регистонӣ феълан маълум нест. дар навор Регистонӣ таъкид мекунад, ки муқоимат зинда асту иҷозат намедиҳад, ки гурӯҳи ҷинояткории Толибон бар сарзамини озодихоҳи Паншер мусаллат шавад. ҳоло нерӯҳои ҷабҳаи муқоимат дар дараҳои фаръии вилояти Паншер паноҳ бурда изҳор медоранд, ки муборизаро барои ташкили як давлати исломии мӯътадил бо риояи арзишҳои мардумсолорӣ ва ҳуқуқи инсон аз ҷумла занон идома медиҳанд.